ду хонагаи пурраи фурушӣ дар Ленинград, Нохия Рудаки сари роҳ мебошад. Суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази Нохия Рудаки. Хонаи фуруши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Ду хонагаи пурра мебошад, яъне ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона бо таъмири нав таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. Нархаш 555 000 сомони боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона дар инҷо ҳоҷатхона бу ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ.